Бародарҷонои қандам, анаи дастархони ғарибӣ ина, машааллоҳ, оши очагиу атаги ғарибира. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана, дӯстони азиз, бози мегзарем якум ва дуввумаш, яъне гӯштоша. Ой, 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 лаган. Ана чапотиёи болои ош. Ҳой, машааллоҳ, барои додарчаи азизи мо, ки як додарчаи азизи мо имрӯз рӯзи мавлуд дорад, рӯзи фаромӯшнашавандааш. Дар мулки ғариб мо як додарчаи дигаро хирсан кунем. Беҳтарин чиз сюрприз барои додари азизи мо мешавад, барои мотиватсия додари ма. Ҳама касо, бародарҷон, я лайкира меҷихем, комментария мегӯям. Худованд нигаҳбону бошад додарчаи азизи мара. Ва як чиза хотиррасон мекунам, ки иншаалло, ки ҳама дуо мекунем. Додарчаи азизи ман падараш аз даст додагия, Худованд ҷоша ҷаннат кунад, беҳтарин шахсиятай. Дар охири барнома ба ҳар як шумо сюрпризиш мекунам, ки бисёр бародаро хостанд. Худованд ҳамон бародарое, ки бемор доранд, Худованд шифои комилшон диҳад. Як бародар ай маҳбас занг зад, талаби дуо аз ман, аз шумо талаби дуо кард ба воситаи ман. Мақсад, ки ман мера барасонам. Ҳар як нафаре, ки дар намоз дуо мекунед, илтимос, дар ҳаққи ҳам бародароне, ки дар камбудиян, одамое, ки дар маҳбасанд, дар ҳаққиш дуо. Машааллоҳ, оши тоҷики. Ана мегӯям, ки ай Ҳусейнҷон, Худойназарҷон, кадомаш имрӯз рӯзи мавлуд дошта? Ассалому алайкум, ака. Сози, хубӣ? Чо кардеси? Мошинкаҳои вайронаро соз кардеси, акаҷоно? Не, не, бародарам, инара проверка кардистам. Мегӯм, амиро тӯҳфа кунам ба он бародарое, ки дар дукони мо меҳмон мешаванд, ки намедонам чӣ хел. Дар фикр мондай барои ҳамин қадар. Бале, бародарам. Ака Абдуллоҷон, числаша гап за, ай кадом числа то кадом числара кардани анами тӯҳфаҳоро? Аз 15 октябр то ахири моҳа, то 30-ума мешаванд. Алҳамдулилло, мешавад. Ба бародарон пешниҳодиш кунам, ки ҳамаи тӯҳфаҳоро бигиранд. Марҳамат, ҳамаш, алҳамдулилло, тӯҳфа. Бародарҷони азиз, ҳама каса ба мағозаи Зиёратшоп аз санаи 15 то 30 октябр, касоне ки меян, як ҳиҷома мекунанд, як мошинкаи дракон подаркаш мешавад. Роҳе ки дӯстои бе мошинката. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум, сози, бародарҷон, апаҷон, хоҳарҷон, ҳама бародарони ғариб, мардуми Тоҷикистон, соз ҳастен, хуб ҳастен? Иншааллоҳ, ки умедвор ҳастам, ҳар яки шумо тансиҳату хонобод ҳастен. Худованд ҳар як кадоми мо шуморо нигаҳбон бошад. Дӯстони азиз, имрӯз як чиза ба ҳар яки шумо сюрприз карда намедум. Бародарҷоно, ман бовари комил дорам, ки ҳамин қадар нафари мара тамошо кардесен, ҳатман ба ҳар яки шумо маъқул мешавад. Имрӯз мо қарор дорем дар Федератсияи Россияи, шаҳри Москва. Дӯстони азиз, ҳар яки шумо медонед, имрӯз тасмим гирифтем, ки ҳама вақт дар дег мекардем оши очагиву отагӣ дар Тоҷикистон, имрӯз оши ғарибӣ мекунем барои додарчаи азизи мо, ки як додарчаи азизи мо имрӯз рӯзи мавлуд дорад, рӯзи фаромӯшнашавандааш. Дар мулки ғариб мо як додарчаи дигаро хирсан кунем. Беҳтарин чиз сюрприз барои додари азизи мо мешавад, барои мотиватсия додари ма. Ҳама касо, бародарҷон, я лайкира меҷихем, комментария мегӯям. Худованд нигаҳбону бошад додарчаи азизи мара. Ва як чиза хотиррасон мекунам, ки иншаалло, ки ҳама дуо мекунем. Додарчаи азизи ман падараш аз даст додагия, Худованд ҷоша ҷаннат кунад, беҳтарин шахсиятай. Дар охири барнома ба ҳар як шумо сюрпризиш мекунам, ки додарчаи азизи мо, ки ҳатман ягон блогер несай, мо ҳама вақт кор кунем ҳамроҳи бародарон, ҳамроҳи додарчаҳои қанд асали мардуми Тоҷикистон мо кор мекунем. Рафтем, якум чира мо ба ҳар як шумо ишон мекунем? Имрӯз оши ғарибиш мекунем. Дӯстони азиз, хайна чизе ки ай даст меомад дар ғарибӣ, мо дастархони калона. Ина банани сиб, савзак, бародарҷо, инаи рис, бринҷи тоҷикӣ қати, иншаалло. Ва бо, дӯстони азиз, як чиз пеши рӯ омад, ки ҳамин дар туё мебинед ку, чӣ хел қизиқа дар болои ҳамин ош чапотиро мепартоя. Баъд ҳам чапоти руғаниро мегӯи кӯдакҳои акама рафте, акамаро мета, касе ҳамтари мегира, баъд гӯшта дар дуруш ку таи каш мекуна, мерава ку. Бародарҷоно, ҳамин рӯз ҳам хеле мекунем ва чапоти овардагем барои болои деги оша пӯшондан, иншаалло. Дӯстони азиз, мо аҳли қимор нестем, аҳли мисол арақ нестем. Алҳамдулиллоҳи, овои тоҷикӣ, ҳамин лимонаде, ки дар Тоҷикистон 3,5 сомона ку, дар ҳаминҷа хеле ина, мошоалло, беҳтарин. Ина нонора покиза, ай нонхона шаҳри Душанбе ду тажмондагӣ буд, ина гирифтем, овардем. Нон, машаалло, ина ангур. Хай, медонед, кило чӣ хел қимат ай, бародарҷон, раби ганда вазӣ, машаалло. Ина и бародарҷон, ина севои американский, себ, рӯған, ина сокои 267 рубла. Дина я шогирди дигаро оварда буд, ҳамхели, машаалло. Ина пиёз. Cucumber, и cucumber дар чӣ мебутани? Ҳиндустон дар ина бодрин вақте дар ҳамҷам ҳама хел мегӯяд дуруст. Хайна линги мир дӯстони азиз, и барои мо линги говай, линги гӯспанд. Ай ҳамин медозем, 4-5 линг ша медозем. Аз ин дӯстони азиз, хай бо ина магазинчи вақте мо фаҳмида ина як пиёз дига подарка дода, ҳазор раҳмат дӯстони азиз. Савзӣ ва дигарош ҳаст дӯстони азиз, иншаалло ки ҳозир ҳамаш ҳаст. Агар лағмерем бародарҷоно, агар ки бекор бошед, ба ҳазор тамошо кун. Мо ҳам хеле хурсанд мешавем ки ин мотиватсияи бародари тоҷиктон Раҳимҷон. Рафтем дӯстони азиз, якум сар мекунем ай савзӣ пухт кардан. Ана додарчаи азиз, ман савзиро мешӯям, повар бояд фақат кори тайёр шакдан. Рафтем додарҷон, шуштана сар мекунем. Ана савзӣ пок зай дуруни замин кандагӣ. Машаалло, ина додарчаи азизи ман. Баъд пиёза медозум, дигар пиёза айдумрош намегирам. Ҳамон хеле мехӯремш барои бисёр шидан бародарҷона. Лек баъзе одам аввал пиёза медозам, баъд гӯшта. Ман ҳамин як чанд бор кардам. Аввал пиёза медозум, то гӯшта медозум, пиёз месӯзад, дигар айдумрош гирифта намешавад. Барои ҳам гӯшта сирф мекунем, пиёза медозем, тафш метем. Касоне ки ягон рецепти дигарша медонад, бо нага ки раи хато кардем, мо дар шилла ҳам мегзара. Рафтем дӯстони азиз. Азиз, дохтари линг гӯспанда сар мекунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳамин гӯжаст зурай. Тез биё, лимудора биё. Касе хоҳиши лимухӯрия бия марҳамат бародарҷон. Иншаалло беҳтарин мешавад. Бо нагем ки пиёза надохти, ина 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 пиёз дар дурунаш диденам, пиёза ина пиёза дохтум бародарҷон. Вале яхеле мегӯянд ки пиёза юдут брума. Ина бародарҷон, барои мо ҳамаш факт далел документални. Бародарҷон, хеле гӯшти мо сир шид, дохтани савзӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Охирон дидор бо гӯштҳо. Дег моне ки майдай ҳо бародарҷон, дег мон майдай. Просто мо зодрӯз дида рӯз да мекардем, шава да таваллуд шидаги. Чӣ хел рӯз да мекардем? Ана ту бародарҷон, қизиқишанде ҳун пору мекунад, ку мегӯяд гӯштҳоро боло вардо. Ана биё кайта бо боло мерем додарам. Ина. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ихел мекунад ки савзиёш таҳ бираванд, гӯштҳо болода одих кунанд. Ина. Дар ҳақиқат мегӯянд як марда 40 ҳунар камай, 41-ум ҳунараш ҳамин кавлеза ки бисёр хурдӣ, ҳамаи корро ёд мегирӣ. Ана дӯстони азиз, камтар медонед чӣ коршон мекунем? Камтар намакшон мезанем. Ина. Барои беҳтар хубтар шуданаш ки ҳамин чӣ савзӣ намак бихӯрада бародарҷон. Вақте ки савзӣ намак хӯрд, ош аҷоибот мешавад. Беҳтарини беҳтарин мешавад дӯстони азиз. Баъд инҷа бо камтар чӣ дорем, оне ки одамо оша зирвака дар чӣ медозанд, мо камтар дар чиша медозем. Баракаташ дар ҳамин куни табақа, инами биринҷакҳое ки мемонанд ку. Ана додари қандам пеш биёр ку. Бародаро бинанд ина. Мошаллоҳ беҳтарин шид. Шид. Ана кули баъд давом. Дӯстони азиз, ина додарча аз ин пеш биён, ош мо аллакай вақт шам шид, иншааллоҳ ки ина бояд мо оша ки дам будозем, гӯштоша боло бовардем, барои ки отрачка пухтагия ина. Мошаллоҳ ина оша нигоҳ кун. Ва дӯстони азиз, ҳамин тоҷиконаш мекунем, тоҷикона ина ниҳо чапотӣ чорта дорем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина ина ва ҳамин маҳкамаш мекунем. Дӯстони азиз, фақат чӣ мегӯем ки Худованд оши беҳтарин бия. Ҳама каса мегӯяд Худованд оши беҳтарин бия. Ана ки бо хӯй карданша бародарҷонои қанд ҷигарам барои шумо пешниҳод мекунам ки ош чӣ хел омад. Ҳазор раҳмат калом. Ана бародарҷонои қандам, анаи дастархони ғарибӣ. Ина машааллоҳ, иншааллоҳ ки ҳозир бо мебинем. Дӯстони азиз, аллакай ним соат гузашт, иншааллоҳ мо хӯй мекунем оши очагиву атаги ғарибира. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана дӯстони азиз, ҳозир мегзарем якум ва дурунаш ини гӯштоша. Ой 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 ой, ҷӯша. Лаган ҷӯши бада. Ана чапотиёй болои ош. Ой машаллоҳ, машаллоҳ. Ана ҳақиқатан да оши тоҷикона кардем да ки ҳамин чапотӣ шираги дар танаш часпида. Бовар мекунем дӯстон, нагӯем ки шайтонӣ мекунем. Оши ки дар ватан мерай, дар ҷои мо ака Абдукаримҷон повар асиф мегирифте, дастот месӯзӣ ку ина. Машааллоҳ беҳтарин ина. Ирони қатӣ ош мезана, ина пеш биёр додарчаи азизи ман. Ина оша бинанд, машааллоҳ. Ана ку чӣ хел омадай ку? Эй, и ош ҷонон шидагия. Ана ош ҷонон шидагия. Ана машааллоҳ бародарҷоно, оша мебардорем. Табақ ина очагида. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Оша маззаша чишидан мега сер намекунем, кам кардагӣ. Худованд қабулш гардона, машааллоҳ беҳтарин ай. Насибаи касе набия. Ношки линги гӯсфанд дар дурунаш тил чида. Азизи ман, ина ош бо тамоми санъаташ. Ина бародарҷоно, ҳозир мерем, рафтем. Ана бародарҷоно азизи ман, ина машааллоҳ оши тоҷикӣ. Ана мегӯем ки ай Ҳусейнҷон, Худойназарҷон, кадомаш имрӯз рӯзи мавлуд доштай? Ина бародари азиз ман як бор ассалому алайкум. Ина Худойназарҷон ҳамдеҳаи ман, ҳамқишлоқи ман, бародари азиз ва Ҳусейнҷон бошад ҳамсинф. Ҳардушон дар ҳамин як ҷо хондагӣ калон шудагиан 11 сол. Бародарҷоно чӣ гуфтагим? Касоне ки дар ҳамин рӯзи муборак, дар ҳамин рӯзе ки ҳамин бародари азиз мо мавлуд дорад, рӯзе ки аввалин ҳамин чашмои худша ҳуй кардагиан, ҳамин дунёро дидагиан, дӯстони азиз, касе дар ҳамин рӯз зодрӯз дорад, рӯзи мавлуд дорад, Худованд садсолаш кунад, баъд аз он пириш кунад. Меем боле ки додарчаи азизи мо дар мулки ғарибия гуфтанӣ меем ба Худойназарҷон ки додарчаи азизи ма, Худованд ҳамаи орзуот амалӣ шавад. Чӣ орзу дар дил дорӣ дар ин мулки ғарибӣ, дар ин мулки азоб, дар ин мулке ки як кас ба як кас намерасад, Худованд анамо орзуои дилта амалӣ кунад. Анамо дард, анамо ғам, анамо хурсандие ки худат медонӣ, Худованди таоло ҳама вақт дар намозҳо дуо мекунӣ, Худованд иҷобати дуота қабул бигардонад. Ва ҳама каса мегӯяд ки мавлуди додарчаи азизи мо муборак бошад. Бед марҳамат оши ғарибида дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат калон дӯстам, як лайк ҳамон. Худо нигаҳбонтон.